прокуратураи вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон рӯзи 11 сентябри соли 2022 бо нашри як изҳорот дар саҳифааш дар фейсбук хабари ба хотири ба дасти мақомот нафт додан ва худкушӣ кардани сокини маҳаллаи Бархоруғ Абдумаҳмад Марудмаҳмадовро рад карда ва гуфт ки ӯ аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада бо мошинаш ба дарёи Панҷ сарозир шудааст. Додстонӣ ҳизор дошт ки нисбат ба шаҳрванд Марудмаҳмадов дар мақомоти ҳифзу ҳуқуқи вилоят парвандаи ҷиноятӣ мавҷуд нест ва ном бурда барои пурсиш низ даъват нагардидааст. қаблан журналисти мустақили зодаи Бадахшон Анура Саркорова хабар дод ки як дӯст ва ҳамсояи лидери ғайрирасмии кушташудаи маҳаллаи Бархоруғ Боқир ки пеш аз худро ба дарё партофтан ба наздиконаш занг зада гуфтааст ки ба дасти мақомот зинда таслим шуданӣ нест. Саркорова аз ӯ Абдумаҳмад Хуҷаназаров ном бурда, вале дар баёнияи додстонии вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ӯро Марудмаҳмадов Абдумаҳмад ном гирифтанд. Дар изҳороти прокуратура гуфта мешавад ки прокуратураи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон иттилоъ медиҳад ки шаҳрванд Марудмаҳмадов Абдумаҳмад Гулмаҳмадович соли таваллудаш 1966 сокини шаҳри Хоруғ кӯчаи Насилобеков ронандаи ширкати Помир Энерҷи саҳнаи 2 сентябри соли ҷорӣ тахминан соати 13:10 дар ҳудуди деҳаи бунии ҷамоати деҳоти Ширинҷонови ноҳияи Шоҳнон дар километри 25 шоҳрои Хоруғ Душанбе аз уҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба дарёи Панҷ сарозир мешавад. барои пайдо кардани шаҳрванд Марудмаҳмадов аз тарафи сохторҳои дахлидори вилояти Мухтор чорабиниҳои ҷустуҷӯӣ баромонда шудааст. нисбати шаҳрванд Марудмаҳмадов дар мақомоти ҳифзу ҳуқуқи вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон парвандаи ҷиноятӣ мавҷуд нест ва номбурда барои пурсиш низ даъват нагардидааст. баъди кушта шудани Боқир мақомот ҳудуди 200 нафар азодагони Бадахшон аз ҷумла 9 лидери ғайрирасмии ин минтақаи Мухтор дар шарқи Тоҷикистонро боздошт карданд. дар ҷараёни саркӯби эътирозҳои ахир дар Бадахшон ба ҳисоби Созмони милал ҳудуди 40 нафар кушта шуданд. ҳомиёни ҳуқуқ мақомоти Тоҷикистонро ба истифодаи беш аз ҳадди нирӯ ба зидди эътирозгарон айбдор мекунанд, вале мақомот исрор меварзанд ки эътирозгарон дар Рӯшон мусаллаҳ буданд. вале сокинони вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон мегӯянд нирӯҳои қудратӣ болои издиҳоми бесилоҳ оташ кушоданд.